салом алейкум шогирдои азиз, имрӯз ҳамроҳи шумо халати абаяи пешаш замокдор пурра мекунем медӯзем. духтаро ҳозир ман чӣ кор кардам? дар лавина 7 сантиметр монда, дар рӯзи пешака 13 сантиметр гирифтам. Баъдан 2 сантиметр поён фуромада, 3 сантиметр китва зиёдтар пака гирифтам запас. 18 сантиметр поён фуромада кругли кашидам. Ай ҳами зи кит 29 сантиметр баланди синара ёфта, баъдан кругли кашидам. Ай нуги сина ба ин нуги синара чанд сантиметре? Шумо 2 сантиметр зиёд мемонед. Анам хел то поёна 2 сантиметр зиёд, анам хел рост кашидам духтаро. То поёна. Ана акнун чӣ кор мекунем? Духтаро и витичкаи рельефни нест. Дар ҷои ҳами витичкаи рельефни типа как витичкаи рельефни, анам хел мо канд мегзаронем. Ҳозир чӣ кор мекунем? Анами хатои кашидагимона мебарем духтаро. барои мо канд дар кор мешавад. Ина духтаро канд. Специални метражни мефурӯшанаш. Метавонед худо тайёр кунед, метавонед ки тайёршуна бихаред. Баъдан дар мо чӣ дар кор мешавад? Специални лапка барои замоки обични часпондан духтаро. Духтаро ина бридамаш. Ана акнун чӣ кор мекунем? Канта дар ин тарафи пешнева, дар тарафи оқиб. Анами хел мечаспонем духтаро. духтаро анами хел материал ай тарафи ростанагиш монда, канта анами хел монда, анами хел туғри мекунем духтаро. Анами хел духта мерем то бари болора. духтаро вақте ки канта ки духтем часпондем хушрвак утук менем. Ҳар як дарзи духтагимона аввал утук менем. Утук ки кардем ба тарафи дигари қада гирифта духтаро анами хел мечаспонем. Анами дарзе ки айса намоён ай, ине дарзе ки наиша намоён ба ҳами лапка муқати, дабори анами дарз муқати, анами хел духта мерем. духтаро ина часпондем канта, ина тарафи иса утукш кардем. Ина айсини берон. Ина ягон ҷош ҷинҷи духтаро надорад. ина духтаро ай тарафи чапанагишам ина ба шумо нишон медиҳем. Духтем аверлок задем, дарз аз сини поён утук кардем. Ина духтаро ай тарафи чапанагиш. ана акнун духтаро чӣ хеле ки ҳами канта дар иҷа часпондем, дар ҳами ҷои витичкаи рельефнимо, типа как витичкаи рельефнимо. Ана ки бо дар тарафи пешаш, бо дар тарафи пешам, ҳами хел дар тарафи пешмон, анам хел канта мечаспонем. Дар ин тарафу дар ин тараф, дар тарафи пеш фақат. духтаро ина тарафи дигариша канта ки часпондам, аверлок ки задам духтаро, баъдан ин хел чапанане чӣ хеле ки обичне замока мечаспонем чапананево, анам хел ростана, анам хел дар руш монда, инам хел ине нигаҳ кунед строчка рафтам. Ина дигариша надухтам ки шумо дар нишон битем. Ина духтаро канти мо духтаги аверлок задагӣ ай, анами хел монда, аввал дастӣ бидӯзем духтаро. Аввал дастӣ монда, баъд инами хел духта строчка бурем. Ҳар ди тарафи материала. Инами хел замоки мо тайёраш инами хел мешавад. шогирдои азиз, ина киртаи мо тамом шид. ина қада задем, остиноро часпондем, стойка ва радникаш кардем. ина духтаро.